салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанону ҳамдиёрони азиз. Умедворам ки хубу баҳрдам бошед. Канали фикри шумо мисли ҳарвақта шиёри мо дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. ҳамватанони азиз, мо хостем имрӯз баҳри бародаро барои хоҳаро кор эълон карда бошем, ки кор плаш гарантия кати бародари азиз. худам мисол ман кадом рекламе ки мекунам, пеш аз реклама кардан медонам чизро реклама кунам. Барои авай бародари азиз пекарня хлебзавод дар тарафи Реж ба кор даъват мекунем. бародаре ки мисол документ доред, патент доред, боз хубтар аст. номераи ман дар зери навор мешавад. бо касое ки документ надоред бо дигар корҳо ҳаст ки барои шумо пешниҳод мекунем. фақат шаҳри Екатеринбург бародари азиз, занги шуморо интизор ҳастем ва ногуфта намонад авиакассаи мо кор карда истоаст. 24 соат дар хизмати шумо ҳастем. номераи ман дар зери навор мешавад. занги шуморо интизор ҳастем. ҳамин видеоро барои сабоб гӯям хато намекунем. як бародар як хоҳар ба ҷои кор таъмин мешавад. иншоалло сабобу фоидааш мисол ба ҳамватану ба мову шумо ҳам мерасад. боқӣ дар амони аллоҳ бошед. ҳамин наворро дастгирӣ кунед.